Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Бошқайнар, буқои сементал омодагӣ аст. Буқо барои бастан, барои боқидан ё барои нигоҳборӣ мегӯянд, ҳама ҳар хел мегӯянд. Чӣ хеле ки дуруст фаҳмед, барои бастан буқо омодагӣ. Буқои Россия, пародои сементал бародаро. Хоб ҳозир ҳамаи маълумотошро дар давоми навор гап мезанем. Шумо бошад яктаи лайка монда навора то охир тамошо кунед. Хоб бетоқат нашуда ҳамаи нарху навош, синни солаш, вазнаш ҳамаша гап мезанем бародаро. Бетоқатӣ накарда навора то охир тамошо кунед. Аз ҳамин фурсат истифода бурда бародаро тавсия мекунем драбилкои универсал барои чорводорон аз фирмаи Алтимур, яке аз бақувваттарин драбилко, истеҳсоли Ӯзбекистон мешавад. Хоб 24 корчага маховикдор, малоткови. ғайр аз ин ҷодаҳои дастӣ дорем. Корчаҳош алмазни, занг намезанад, сифатш хуб, ба истифода баранда. Умуман нагрузка намешавад, беҳад чизи сабука, коротона сабук мекунад. Боз ҳам резинаҳо дорем, резинаҳо барои таи мол, барои зимистон. Размерош дарозиш 1,85, паҳмиш 1,10, ғавсиш 2,5 сантиметр. Нархи драбилкаҳо 3900 сомон доставка ба тамоми Тоҷикистон ҳаст. Нархи ҷодаҳо бошад 900 сомонӣ доставка ба тамоми ҷо ҳаст. Нархи резинаҳо бошад 950 сомонӣ доставка дорем бародаро. Ман акнун мегзарем ба маълумотҳои буқо бародаро. Буқоро ина як бор ай пеш тамошо кунед. Ино синни солшон 10 моҳа бародаро. буқои 10 моҳа, баъзеаш ай 10 моҳам калонтарай, неке гавдаи мол корпусош беҳад зурай ман. Ай хушрӯ тамошо кунед. Ай қафошино ҳозир ай пешам мегирем. Синни солаш 10 моҳ, оли ягонташ дандон кафондагӣ нест, ҳамаш дандонои гусалагиш хатия бародаро. Вазнашон ай 250 кило то 290 килора бародаро. Буқо айнан барои бастан. Хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. Буқои Россия, сементалои Россия. 20 сар ҳастай бародаро. 20 сар. Касоне ки буқои сементал пурсида буданд, барои бастан мана ҳаракат кунем бародаро. Буқо беҳад паҳмиёш зурай, почҳо баланд, иншоалло филбори буқо мешавад. Хоб ҳаминҷа нархошон ҳам гап мезанем бародаро. Гапа дароз намекунем. Ҳозир ина ай пеш як бор тамошо кунед хурданшона дигару дигарша. Нархошон ай 17000 то 18000 бародаро. ай 17000 то 18000 сомонира. Ису нашто озма усу мегзарон. Я бор дига ай пешошона хушрӯ тамошо кунем бародаро. Ино оли 10 моҳа гусалаанд. Ина шохош, ай шохоша маълум ай. Биркаош задагӣ рақам. Рақамҳо дар рӯи экран мешавад бародаро. Телефон WhatsApp ҳаст. Фақат маслиҳат кунену харидорои аниқ муроҷиат кунем бародаро. 20 сар буқои сементал. Хурданшона дидесин. Хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. Сементалои Россия. Суроғаро гуфтем ноҳияи Ёвон, деҳаи Бошқайнар. Манҳай ба фикрам лимузин қайти гибрид шидагия бародаро. Лимузинда монандтара. Буқора иншоалло насиби касе боша. буқои мешиданӣ бародаро. Тамошо кунед. Иноро фақат тарбият кунанда ко вес мегира. Хоб нархошона гуфтем бародаро ай нархи гуфтагимон бо муомила дорад, доставка дорад. Касоне ки хоҳишманданд
ай пеш бибинед, ина бемалол биёед ай пеш бибинед. бемалол харидорӣ кардан мегирем бародаро. нархошон нархҳои соза, қимат нест. Ай нархи гуфтагӣ бо арзон мешавад. Савдош бемалол савдо кардан мегирем. Ва бародарам вақтҳои ахир аҳамият додастам. ҳама не касоне ки мефаҳманд ва ёда гуфтан ҳоҷат нест. раҳмат бораи мефаҳмидагиҳо. Неки баъзеҳо бисёр аҳамият метавон як аккаунт менависанд. мумкин ки ай бахилишон нависта бошад. мисол молои зур мебурорем, дига чӣ мебурорем. мумкин ман хушрӯ гап зада наметавонам. мумкин хеле хушрӯ ман таъриф намекунам ранги дигарро. чӣ хеле кас ҳам хел мебурорем ҳаракат карда. чӣ хеле ки боша ҳам хел карда. лекин баъзеҳо дар комментарии моло хел будай. ҳамёро ман аҳамият метавонам камтар рӯз шиштаи анализ кардам. ҳамин ҳар хел фикрҳо меояда дар одам. як хел аккаунт фақат як хел гап. барои ҳамин хай гапа фаҳмидем. мумкин ай бахилишона ягон кас нависта иста боша ва ёро хай аҳамият наметавонем. гоҳ-гоҳ гуфтавонем камтар баинсоф шавад. ҳамин бахилӣ кунем дӯст бошӣ боинсоф шав мега. дӯст бошам боинсоф шав мега. барои ҳамин бахилам бошем ки камтар бахили боинсоф бошем. ҳарчи нанависонем бародаро. на марҳамат. моло ина чӣ хеле ки дидестем ягон камбудӣ надорад, ягон чӣ надорад. 100% моло. иншоалло одами мегирифтагӣ ҳамин раҳмат мега. ай раҳмат дига ягон чӣ намега бародаро. ҳамин чанд моле ки ай куҷое ки омадагӣ боша, реклама кардагӣ боша, ҳам дар куҷое мебинанд, дар бозоро мебинанд, одамои харидагӣ ҳамаш раҳмат мега. бародаро ина молои гарантия бародаро ай ҷои боварӣ. марҳамат 20 сар буқои сементалави Россия. харидорои аниқ марҳамат кунед. нархошона гуфтем, суроғаша гуфтем. касе то ҳаминҷаша то охирша тамошо кард, рақами 77 дар комментарий бинависед. чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмед. саломат бошем бародаро.